нимаи дуюми рӯзи 19 октябр ҷаласаи ҷамъбастии конфронси сатҳи баланди раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризм баргузор гардид. Дар ин ҷаласа рӯзномаи ин конфронс ки давоми 2 рӯз бо иштироки намояндагони наздики 70 кишвар ва беш аз 20 ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ҷараён гирифт, натиҷагирӣ карда шуд. таъкид гардид ки ин конфронс бо назардошти он ки таҳкими сарҳадҳо низ мавриди баррасӣ қарор дода шуд, аз ду конфронси қаблӣ фарқ дошт. иштирокчиён пешниҳодҳои муассири худро дар самти пешгирӣ аз терроризму ифротгароӣ ва таҳкими сарҳадҳо пешниҳод намуданд. нақши Тоҷикистон дар пешбурди сиёсати зидди террористӣ дар минтақа ва ҷаҳон назаррас арзёбӣ карда шуд. ёдовар мешавем ки ҷумҳурии Тоҷикистон маротибаи сеюм аст ки мизбони конфронси сатҳи байналмилалӣ доир ба пешгирии хатарҳои терроризму ифротгароӣ аст. соли 2018, 2019 ва акнун дар соли 2022 ҳамоиши сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба пешгирии хатарҳои ҷаҳони муосир доир гардид. имрӯз дар доираи ҷамъбасти кори конфронси раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризму ифротгароӣ нишасти матбуотӣ сурат гирифт, ки дар ин нишаст вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид иштирок доштанд ва барои хабарнигорон аз натиҷагирии ин конфронс маълумотҳои муфассалро пешниҳод намуданд. имрӯз баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад, ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо бо нишасти матбуотӣ ҷамъбаст гардид. дар нишасти матбуотӣ вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид иштирок ва баромад намуданд. дар нишасти матбуотӣ ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои пешоҳанг дар хатти аввали мубориза бар зидди хатарҳои терроризму ифротгароӣ аз ҷониби иштирокчиёни конфронси мазкур эътироф карда шуд. дар анҷоми эъломияи душанбегии конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад, ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо якдилона қабул карда шуд. умед мирализода, Маҳмад Саиди Камол, Ахбор.